салом дӯстон, дар Арабистони Саудӣ бозӣ барои дарёфти суперҷоми Испания доир гардид. Рақобати мазкур муҳимияти хоса дошт. ғолиб соҳиби ҷоиза мешуд. Соли гузашта дар хотиратон бошад, Барселона соҳиби ин ҷом шуд ва маҳз Реалро дар финал шикаст дод. Имсол Анчелоти ва бачаҳояш кӯшиш карданд ки қасдии худро гиранд ва ба ин муваффақ ҳам шуданд. ҳоло каме дар бораи ин бозӣ фикру ақидаи худро гуфта ба пешниҳоди хабарҳои дигар мегузарем. лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, тамошои бозиҳои футбол ва дигар намуди варзиширо бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Анхел Корея дар дастаи Атлетико Мадрид яке аз он бозингароне мебошад ки тамоми ҳастии худро ба ин тим бахшид. ӯ дар ҳар дақиқаи дар майдон буданаш кӯшиш мекунад то ба мадридиҳо кӯмак расонад, вале карьераи ӯ метавонад дар ҳамин равзанаи трансферӣ дар дастаи шаҳри Мадрид ба анҷом расад. Аз Арабистони Саудӣ дастаи Ал-Иттиҳод ба ин футболбоз мароғ зоҳир кардааст. онҳо мехоҳанд дар ҳамин равзанаи хариду фурӯши футболбозон бозингари аргентиниро ба сафи худ ҷалб намоянд. Агар кор то маблағ расад, пас Атлетико мехоҳад барои ин ҳамлагар $40 миллион кор кунад. дастаи Ал-Иттиҳод дар рӯзҳои наздик мехоҳад пешниҳоди расмии худро ба мадридиҳо равон кунад. Инсайдерони машҳур хабар медиҳанд ки дастаи Ал-Иттиҳод ба ҳамлагари 28-сола шартномаи 3 сола пешниҳод кардани ҳастанд. طبق این قرارداد کره در دسته Al-Ittihad در یک سال $20 میلیون کار خواهد کرد. او تا حال در فرمای خوب قرار دارد. بازیگر آرژانتینی میتواند در صف دسته اتلتیکو تا حال موقع اساسی داشته باشد. در موسم جاری لالیگا بازیگر 28 ساله در 15 بازی اشتراک کرده، در حسابش 5 گل و 1 اسیست دارد. خود فوتبالباز هم شاید برای کار کردن پولی کلان با این ترانسفر راضی شود. کره یکی از اون بازیگرانی است که سرنوشت تلخ را پس سر کرده است. برای بازم بهتر کردن سطح زندگی خود و دیگر نزدیکانش انخل میتواند با Al-Ittihad رواد. дастаи Интер Майами метавонад боз як бозингари дигари собиқи Барселонаро ба сафи худ ҷалб кунад. акнун гап сари Филиппи Каутино меравад. бозингари Бразилия айни замон дар дастаи Ал-Дуҳайли Қатар бозӣ мекунад. ӯ аз Астон Вилла ба ин тим ба аренда рафт. дар Қатар Каутино камтар аз 500 дақиқаи бозӣ дар мавсими ҷорӣ дорад. ӯ танҳо дар 6 бозӣ иштирок карда 2 гол ҳам дар ҳисоби худ дорад. қаблан гуфта мешуд ки дастаи Месси метавонад Сержи Роберторо ҳам ҷалб намояд, вале акнун Интер Майами таваҷҷӯҳи худро ба Каутино равон кардааст. ба масъалаи хариду фурӯши Каутиньо албатта дастаи Астон Вилла ҷавобгар мебошад. маъз ҳамин даста муайян мекунад ки ба кадом тим ва бо кадом арзиш ҳамлагари бразилӣ бояд гузарад. Филиппи ҳатто дар Қатар ҳам асосӣ нест. ба Интер Майами ӯ чӣ дар кор аст? ман ҳайронам. ӯро собиқ бозингари Барса ҳам гуфтан он қадар дуруст наменамояд. бо Барселона ин бозингаро танҳо бо пули калон оварданаш рабт дода мешаваду халос. дигар аз дасти ӯ дар Каталония ҳеҷ чиз наомад. Атлетико Мадрид ивазкунандаи Анхел Кореяро пайдо кард. тавре маълумот додем ин бозингар метавонад ба дастаи Ал-Иттиҳод равад. ба ҷои ӯ ҳамватанаш Тиаго Алмада ба сафи мадридиҳо пайваст мешавад. айни замон гуфтушуниди бозингари Аргентинӣ ва Атлетико Мадрид идома дорад. Алмада ҳамлагар буда дар дастаи Атланта Юнайтед бозӣ мекунад. ӯ дар мавсими 2023 дар MLS 5 гол зада 7 асистро ба номаш сабт кард. футболбози номбурда яке аз беҳтарин бозингарони мавсим дониста шуда ба ҳайати рамзии соли 2023 ворид карда шуд. با اون راه یافتن خود یک نتیجه است. برای مثال لیو مسی در این حیات جونا گرفت. месси пеш аз гузариш ба MLS маъз аз Тиаго Алмада тавсияҳо гирифтааст. худи бозингари 23 сола муқобили гузариш ба дастаи шаҳри Мадрид нест. агар Атлетико Мадрид ва Атланта Юнайтед ба хулосаи дақиқ оянд, пас гузариши ин бозингар ҳам кори ҳалшаванда хоҳад буд. ҳатто агар Анхел Корея ва гузариши ӯ ба дастаи Ал-Иттиҳод қатъ шавад, пас ин ба ҷалб кардани Алмада таъсир нахоҳад кард. Корея ҳам ба 30-солагии худ наздик аст. мадридиҳо мехоҳанд мавқеи ӯро дар ҳамла ҷавон кунанд. با آغاز شدن بازی ریال و بارسلونا تاکتیکای دسته‌ها معلوم شد. آن بسیاری‌ها رو در حیرت موند. چرا خوی بر مقابل چنین ریال تیز سرعت خط دفاع رو خیلی بلند موند. این تیر زدن با پای خود است. کار ریال خیلی آسان شد. در آغاز رقابت دو کنترل‌جوی عالی بازیگران شهر مادرید با 2 گل وینیسیوس آوردند. او به خطا امکانات‌های خود را استفاده کرد. بعد این بارسلونا حمله‌های پایوپای گذرانده یکی از آنها رو با گل انجام داد. لیواندوفسکی با ضربه دروازه‌کوب بارسا رو با بازی برگرداند.
гардонд, вале пас аз чанде Вини аз пеналтии ҳисобро 3-1 намуд. Шояд ин гап шӯхӣ намояд, аммо Барса аз нигоҳи бозӣ аз Реал камина дошт, вале мушкилӣ дар ҳар як бозингар дар алоҳидагӣ мебошад. Бозингарони бо маҳорат дар сафи ҳардуи даста пуранд, вале фарқият дида мешавад. Левандовски пир мешавад, аммо пиршавиаш ба мисли истиёраҳои Реал нест. вақте Ферран Торресро лозим аст то вазифаи муҳимро иҷро кунад, аз уҳдааш намебарояд, аммо Браҳим Диаз дар чунин фурсатҳо корро хуб ҳал мекунад. Феликси бо маҳорат баъзе вақтҳо дурахшон аст, вале Беллингеми бо маҳорат ба тарафи туби тилло меравад. Педри, Де Йонг ва Гюндаган хубанд, аммо се нафара дар чемпионат 8 амали натиҷабахш доранд. Кросу Модрич ду кас 12 то доранд. мушкилиҳои кадриро Дилхо даста дорад, аммо Реал онҳоро эҳсос намекунад. Набудани Алаба ва Милитау гӯё ба Реал ягон робитае надорад, аммо Барса бошад бо як азоб набудани Гавиро мегузаронад. Хулоса, ситораи асосии Реал Мадрид на Винисиус, на Беллингем ва на як каси дигар. Ситораи асосии Реал Мадрид Карло Анчелоти аст. Як голе ки Реал дар қисми дуввум зад ба ин тим умуман лозим набуд, аммо ҷояш ки омад зада шуд. ба ҳамин тамом боридарам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.